лимӯпарварӣ яке аз самтҳои фаъолияти сокинони деҳот ба ҳисоб рафта дар деҳоти кӯлоб дар ҳоли рушд қарор дорад. Дар ҷамоати деҳоти Дана дар хоҷагии деҳқонии Навбаҳор низ гармхона бунёд намуданд. Дарахтони ин гармхона низ нашъунамои хуб доранд ва нисбати соли гузашта ҳосилашон фаровон аст. дар дохили гармхонаи мазкур қаламчаи лимӯ шиноданд, ки барои зиёд кардани ниҳолҳои ситрусӣ мусоидат менамояд. масофаи байни дарахтон риоя карда қоидаҳои агротехникиро сари вақт мегузаронанд, ки фаровонии ҳосил ба он вобаста аст. соли 2018 сол ҳамин гармхонара лимӯхонара дар майдони 35 сотих замин бунёд кардем ва ниҳолоша аз ноҳияи ҷайҳун харидорӣ карда оварда 34 тана шинондем. дар ҳамин давоми 4 соли парвариш нашонамои ниҳолҳои лимӯ бисёр хуб ҳастанд. соли сеюм аст ки лимӯхона даромади худша метиҳад, аз ин ҳосил бардошта мефурӯшем ва лимӯпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромад ҳисоб мешавад ва парвариши ҳамин лимӯ дар минтақаҳои ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ҳам ба мақсад мувофиқ аст. ҳосилғондорӣ умуман ҳосила фурӯшаш шабу рӯзуш расидагӣ аст. мумкин ки моҳои декабр аввалои январ ниҳол ҳосили рӯёндашудара чӣ мекунем, ҷамъоварӣ карда мефурӯшем. дар кооперативи тиҷоратии Тебалаи ҷамоати деҳоти Балховии ноҳияи Мӯминобод низ заминҳои дар ихтиёрдоштаро самаранок истифода мебаранд. дар заминҳои корами лалмӣ ин хоҷагӣ ғалатдонагӣ киш карда дар замини назди идораи маъмурӣ бошад кишти картошкаро баро монда хоҷагидорон дар 201 замин гармхона бунёд намуданд. сол ба сол деҳқонони минтақаи Кӯлоб бо омӯхтани тарзи нигоҳубини дарахтони ситрусӣ мақсад доранд майдони гармхонаҳоро васеъ намуда ҳосили фаровон ба даст оранд ва дар баробари таъмини бозору марказҳои савдоӣ содироти онро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ монанд. Каримхон Амроқузода, Муҳаммадшои Қурбон, шаҳри Кӯлоб, Ҷаҳонамо.